салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. навори имрӯза бародаро, мошинҳое ки дар комментария навистагӣ буданд, бисёртар советский, вектора ва некси, инчунин дигар намуди мошинҳоро ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дастгирӣ кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Якум мошини фурӯши мо бародаро ВАЗ 2110 соли 2006, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин, мошин тоза, нахаду, мотор коробка хадавиш созай, ҳуҷҷат дорад, балонош нав. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 18000 сомон мега, хайдори аниқ боша савдо мешавад. илтимос мега беҳеда занг назанед, мошинхари аниқ боша биёй ай пеш мошина бинед, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда метавонед ки занг занед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро ВАЗ 2106 солиш 86, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро мотор коробка хадавои созай, задагӣ посидагӣ надора, раднои краскашай, ҳама ҷош бародаро раднои айхачай, мақсад ки задагӣ посидагӣ варидкарагӣ, яъне ки ягон ҷош алишкарагӣ нестай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 15000 сомон мега, хайдори аниқ боша, бо камтар мега савдо ҳам мешавад. касоне ки аниқ хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро ВАЗ 2107 солиш 2001, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механикай, ҳолатиш бениҳоят хубай, мошин нав, мотор карагиай, хадавошам навай, коробка, статор, ҳамаша бародаро нав, капитални ремонт карагиай, чихолушам наванд. мошин бе ягон камбудӣ ва расхода бародаро, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 13000 сомон мега. чӣ хеле гуфтем бародаро, мошин бениҳоят ҳолати хубда қарор дорад, хайдори аниқ бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. даево некси солиш 96 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро нахадувай, мотор коробка хадавоиш созай, 4 балони нав дора, 1 сола ҳуҷҷат. худоста мошин бе ягон расходае бародаро, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 20000 сомон мега, хайдори аниқ боша, бо камтар савдо дора. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A солиш 92 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ созай бародаро, мошин нахадувай, моторш созай, дуд намекунад, масъала намехӯра, меличовка камтар кор дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 21000 сомон гуфта истодай, ягон хайдори аниқ боша, биё ай пеш бина ҳай кина мега мошина, савдо мекунем назди мошинда.
касоне ки ҳам хеле аниқ харидор бошед, рақамҳои рӯйкунанда зангзанӣ маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Volkswagen Golf ҳастаи бародаро, солаш 99 сол. Сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик. Соҳиби мошин мегӯяд бародаро ки мошин ҳолаташ 100%, ҳамаш 100% кор мекунад, сароғашона фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 35 гуфта истодай, харидори аниқ бошад, бо мегӯяд савдо ҳам дорад. Марҳамат бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо омӯхи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони канал дар меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.